Хуб, он дуо бите барои бачаҳои муҳоҷир. Парвардигори меҳрубон аз ҷамеи офатҳои балои осмонӣ заминӣ дар паноҳи исмати худаш Худо нигаҳбоншон бошад, дар касбу коршон баракат зафар шавад, тавфиқи дар бандагӣ Парвардигор ба роҳи рост ҳидоятшон кунад, ба роҳи сироталмустақим. Чӣ орзуву ҳавасе доранд, Худо ба орзушон бирасонад. Аллоҳумма иҷъална мин ас-солиҳин, амин. Амин. Аллоҳу акбар. Саломат бош тавоӣ. Амира албатта вай кун. Майли ака. Бачаҳое ки бисёр BMW пятёрка пурсидагӣ буден, марамад на якта солош 2011 май. Хоб ози ҳам аҷо шабаодаро хушу ба навор мегирем, тамошо кунем. Хоб абёи моторш 2.2 дизелай. Хоб тонировка кардагӣ. Боз як салом шон мегирем бародаро, салом шак тамошо кунем. Хоб қойни фулаи ҳам ай наворотош кор мекунанд, қоидавӣ. Салон як шутар мегирем, бинем бачаҳо, барое ки имшаб бисёри бародаро гуфтанд ки салон ак шурӯбгӣ. Ана мултирул, ана автопилот, старт-стоп, коробкаш автомат, ана D плюс, хай ҳама наворотое ки дидесем бачаҳо қоидавӣ кор мекунанд. Лукам дорам. Шояд дарша соз бошем. Қафоам мегирам, тамошо кунед салон ша. Задний камерашам кор мекунад. Иш ака нақша чанд сом гуфтӣ? Иша чанд сом гуфтӣ? 200 ҳазор рум. Хоб ина бародаро як таи дига ишам ами акамонай. Мана солуш 2014 май. Ҳарди ҳам BMW ам як одамай. Мана ишам манавр мегирем, яксара тамошо кунем. Иштараш маҳкам да. Шад ҳамишам мотораш 2.2 шеф. Ҳамра чанд сум гуфтӣ рака? 230. Шояд 230 ҳазор мега бародаро. Хай касое да маъқул мешавад бародаро, якам фи номрора намо, просто ради интерес барои нархҳошона фаҳмидан тамошо куненда. Кемри ду бачо солош 2009 американка. Хоб ози ба навор мегирем бародаро, тамошо мекунем. Абёи моторш 2.4 ай бензини холӣ, газ аги нест охам. Ама масалаи кузов чӣ хела шеф? 100% аги надорад. О якам калича наоварда, даруш маҳкама, автомат ё ки? Коробка автомат, кондиционераш кор мекунад. Ана як хафан мегирем, тамошо кунем. Задний камера кор мекунад. Ана як сол ҳуҷҷат дорад. Ҳуҷҷат тайинокаш як сола. Яки ҳолаташ созай мошин як даст гаштагиай мега. Хоб чанд сум гуфти ака нақша? Хеле мешидагиш 85 ҳазор ҷои пулгириш. Пулгириш хеле алиш намешава. Алиш намешава. Номро телефон тагумонем. 907 907 07 07 07 07 02 02. Мерседес сечка бачо, простой солуш 94-ум. Ана объёми мотор як гаштай, газ бензин. Хоб гази евро 4 задагиай. Ана чормо уҷа дора чӣ хела тағои масъала кузов? Ҳамаш хадавой, падавой, ҳама 100%. Кузов хеле задагӣ. Не, хай аки 94 доллар, ягон меличовка шуд, масштаб назарагӣ нест. Барои хеш мегӯяд. Не, ҳама сад ба худо. Мо одами мусафир чӣ гапи дурӯғ мегӯем? Хел ташкак тағои, назараш шуха. Бобои эшон ай карагӣ. Фақат навихарной такси задагӣ нест, бор кашидагӣ нест, ҳамин. Ҳамин сечка хуба ё ки ягон мастраҷи караван? Охай дар ту ҷоном Мерседес, Мерседес ай. Мурдаи рехтагии Мерседес ай Опелу каравану параван боло ай. Худ тағои Мерседес ҳам ай каги, Опел ҳам ай каги? Комаш хуба ҳам ба гуфтаи худат. Кайфе ки бо Мерседес дора, Опел надора. Барои ҳама дар ҳамин интернет мегӯянд ки мулоима ки хушрӯи ҳама ҷонона. Мях ки мераванд? Мошин мошини шаҳр дар дили шаҳр гаштагӣ. Ҳамин краскашам хеле ба тавои. Хоб ози бачаҳо як салон шама мегирем, салоншо як тамошо кунем. Коробкаш механик, ана монитор, кондиционер дора тавои. Люк дора. Ана мошин чӣ хеле ҳами ҳолаташ девонаша, худаш каги тавои. Ози ози хола. Хоб касои дар бародарон маъқул мешаванд, номерои акара мемонем, занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бои нахтонди ҳолати мошина. Ана чанд сом гуфтӣ тавоира? Алишан мешава ё ки ҳам фақат сум дар кора? Ана номерои телефон таву монем. 917 02 17 00. Хоб занг мезанем бародаро, хай бои тавои барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Бачаҳое ки зефира пурсидагӣ будем, мараман як тайга солуш 2006 объёми моторуш 1.8 бензини холи. Чӣ хеле акам масъалаи кузов задагӣ надора? Уҷа тайновкаша чанд хай гуфтӣ? 7 моҳи дига. Боз як салон шам бигирем бародаро, салоншо як тамошо кунем. Хоб 4 дар электропакет, мультирул, хоб коробкаш механика, кондиционер кор мекунад, ха? Овира нарха чанд сум гуфти ака? 57 бо муомила дору, ха? Я алишан мешава ё ки сума? Ё ҳам номерои телефон табу ака монем. 93 400 24 21. Озан тараф як мегиремш. Бачаҳое ки Опело инсиги напурсидагӣ будем, марамад якта солаш 2011, хоб як сол уҷа ду рӯзи ҳам анҷо шабанавор мегирем, тамошо кунем. Ана чӣ хела масъалаи кузов чӣ хела шед? Салом шами. 4 дар электропакет, ана долатш хуб ай касои дам маҳфуз мешавад. Бензина. Не, пробег шел, ха? Мультирул, коробка, автомат, кондиционер, қоидави кор мекунад. Хуб, лукам дора. Ана объёми моторуш 1.8 бензина, ё? Хуб, чанд сум нарха? 80 сум тем босам. 80 та мом хеле алишан намешавам. Фақат сума, номерои телефон амонем. 550 25 25 01 занг мезанем бародаро, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Бачаҳое ки бисёр Мерседесҳои кузовҳои 124 апурсидагӣ будем, хоб ин якта солуш 95 май. Ана ози ҳам аҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем. Ана ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ, а? Чӣ Хеле ҳамин масъалаи задагиш, пусидагиш назада шекар онҷо? Не. Надора? Не. Дараш маҳкама? Не, озбош. Салон кандагӣ пандагӣ ягон чиз надорад. Салон тоза. Хоб. Коробкаш механика. Объем моторш 2,5, а? 2,5 дизел аст. Хеле чанд хар аз худ дора баш? Шаш Шашта. Хоб, чанд сум яка нақша? 35 сом. 35 та бо ардонам мешавам. Номеро телефон таргумоне? 907 47 14 34. 907 47 14 34.